рӯзи 29 май соати 22:00 ба вақти Москва дар шаҳри Баку дар майдони Олимпийский финали Лигаи Аврупо мегузарад байни Челси ва Арсенал. Ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон бо шумо имрӯз Муҳаммад Гайров. Имрӯз дар барнома гап мезанем дар бораи бозии финалии Лигаи Аврупо байни Челси ва Арсенал ва прогнозҳои худро ба шумо пешниҳод мекунем. Ҳамада тамошои хуб, рафтем. хотиррасон мекунем ки ин видео бо ёрии 1xbet сохта шудааст. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод touchfood нависед, ба шумо 6000 рубл бонус медиҳанд. имкониятро аз даст надиҳед. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дар финали Лигаи Аврупо якбора ду дастаи англиявӣ боз мекунад. ин бозии оддӣ небу, балки дерби лондонӣ мешавад ки онҳо таърихи худро доранд. Лигаи Аврупои соли 2019 боз махсусан мегузарад, барои он ки аввалин бор дар ин турнир системаи VAR-ро истифода мебаранд. Челси ва Арсенал хело заҳмат кашиданд ки дар охир дар Баку дар финал бозӣ кунанд. ҳардуи даста арзандаи ғолибият мебошанд, аммо барои канонирҳо ин ғолибият бештар муҳим аст ки онҳо дар сезони дигар дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунанд. дар ин сезон Челси бо Арсенал байни худ ду маротиба бозӣ карданд дар английский премер лига. якум бозӣ дар Стенфорд Бридж гузашт ки дастаи Сарри бо ҳисоби 3-2 ғолиб баромад. дар бозии ҷавобӣ бошад, дар Эмиратс Эмери қасдии худро гирифт бо ҳисоби 2-0. кабудпӯшон ин Лигаи Аврупоро аз стадияи гурӯҳӣ сар карданд. ягон даста натавонист бо онҳо рақобати хуб банданд. қариб ки ҳамаи бозиро кабудпӯшон бо состави дуюм гузаронданд. танҳо дар полуфинал Сарри состави асосиро монд бар зидди дастаи Айнтрахт Франкфурт. агар ба ҳамаи турнирҳо назар андозем, то Челси Маурисио Сарри аз Челси Антонио Конте ягон фарқият надорад. масалан дар английский премер лига дастаҳо тавонистанд қариб ки якхела хол гиранд, аммо дастаи Конте натавонист дар Лигаи Чемпионҳо рохат гирад, лекин Сарри тавонист ки дастаашро дар топ 4 дохил намояд. аристократҳо сезони нофаҳмо гузаронданд. дар аввали сезон бозии хуб нишон доданд, аммо баъдан проблема сар шуд ва холҳои худро аз даст доданд. бозии Челси аз Эден Азар вобастагӣ дорад. агар ӯ дар майдон набошад, то даста хело бозии бад нишон медиҳад. агар ба ҳимоя назар андозем, то дар он ҷо ҳам проблема вуҷуд дорад. ҳатто як хел вақт Арисабалага наметавонад хатогии онҳоро ислоҳ намояд. Арсенал ба мисли Челси сезони Лигаи Аврупоро аз стадияи гурӯҳӣ сар кард. дар гурӯҳ дастаи Унай Эмери ягон рақиби соз надошт ва бемушкилӣ ҷои якумро ишғол намуд. дар плей-офф канонирҳо мухлисони худро дар ҳаяҷон монданд. аввал онҳо дар меҳмонӣ дар Бате мағлуб шуданд, баъдан дар дастаи Рен дар якашфинала. аммо дар майдони худ онҳо тавонистанд рақибро мағлуб сохтанд ва ба даври ниҳоӣ гузаштанд. дар якчорфинала Арсенал бо Наполи бозӣ кард. дар хонаи худ онҳо бо ҳисоби калон ғолиб баромаданд. дар полуфинал дастаи Унай Эмери дастаи испанӣ Валенсияро мағлуб сохт, ба ҳамин тавр ба финал баромад. дар мобайни сезон Арсенал якчанд проблема дошт. ҳамавақт бозингарони асосӣ травма мегирифтанд ва Эмери тавонист ин проблемаҳоро маҳкам кунад ва Арсенал тавонист ҷои панҷумро ишғол намояд дар английский премер лига. албатта онҳо натавонистанд ба топ 4 афтанд, аммо Арсенал ҳоло шанс дорад ки ба Лигаи Чемпионҳо рохат гирад. ин ғолибият дар финали Аврупо мебошад. барои прогноз додан ин рақобати нофаҳмост. дар як даста ғолибият бисёртар муҳим аст нисбат ба дигар даста, аммо Челси намехоҳад дар ин бозӣ мағлуб шавад. дониста ки ин дерби лондонӣ ва финали Лигаи Аврупо аст. Челси ва Арсенал байни худ дар ин сезон ду маротиба вохӯрданд ва ҳардуи ин бозӣ тамоман бо ҳамдигар монанд набуданд. барои ҳамин мушкил аст гуфтан ки аз ки сахттар аст. канонирҳо козери худро доранд. ин тренери даста Унай Эмери мебошад ки ӯ бо дастаи Севиля 3 маротиба соҳиби трофеи Лигаи Аврупо шудааст. бисёр экспертҳо боварӣ доранд ки Арсенал ғолиб мешавад, барое ки тренери онҳо дар ин турнир таҷриба дорад. аммо букмекери 1xbet барои ғолибияти Челси боварӣ дорад ва барои ӯ коэффициенти 2.45 медиҳад. барои ғолибияти Арсенал бошад 3.12, барои мусовӣ 3.44. прогнози ман дар ин бозӣ ҳардуи даста гол мезананд бо коэффициенти 1.75. дӯстон, ин буд прогнози канали Фут бародарон дар бораи ин бозӣ. агар видео маъқул шуда бошад, лайк монед ва дар канал обуна шавед, то ин ки аз видеои нав қафон намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гайров. хайр, то боздид.